نقره رحمتова. نقره رحمتова 3 январи соли 1942 дар деҳаи бартанги ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. Сароянда ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон дар соли 1977. аз даврони мактабхонӣ дар ҳайати дастаҳои ҳаваскор суруд мехонд. Солҳои 1958 то солҳои 1961 сарояндаи ансамбли тарона ва рақси помири филармонияи давлатии Тоҷикистон буд. Баъди таҳсил дар омӯзишгоҳи мусиқии пойтахт то соли 1968 дар дастаи мақомхонони Кумитаи телевизион ва радиои ҷумҳурӣ ба ҳайси сароянда ҳунар озмудааст. матни сурудро бо тамоми нозукиҳояш дарк намуда бо услуб ва лаҳни хос замзама мекард. ёд мекунам, дил нагӯям, майдони тақдир, омад баҳор, урдуи зафарпеша, баҳори валсӣ, боз оям, пазмон шудам, дӯст медорам туро, диёри ман, радио, хон, ханда ханда, бӯи гул, орзуи дил, ай дил, ай дил, зебоӣ, дӯстонро салом, духтарчаи ман, чашми маро, шукрона, ҷоду ҷоду, нома ва ёр, ҷовидон бошӣ. барқарор аст кишварам бар ин таронаҳояш дар хазинаи радиои тоҷик маҳфузанд. ба забони дигар халқҳони сурудҳо зиёд хондааст. ба Афғонистон, Эрон, Ироқ, Сурия, Булғория, Япония ва дигар давлатҳо сафарҳои ҳунарӣ анҷом додааст. бо ордени дӯстӣ қадр карда шудааст. شوخی آب شوخی خاطر